ра бало каргаям абду то тоҷикистон мера чихел кота нига мегирӣ чихел тоҷикора нига мекунӣ мега ма рафтан ки мара дар дубай хона мехарам ма дигар намерам тоҷикистон. агар ки ин гуфтаҳо рост бошад абдурозиқ хело ҳам хатои бузург кардааст. барои чӣ мана ай худи як қишлоқ рафта овардам барое ки пулшон медонанд ки ай ма пул кор мекунам медонистанд ки ай ма мехӯрам. ҳазор раҳмати калон барои овара дастгирӣ карданатон не ки шумо вақте ки мана овара будем ана ҳаниқа будем ҳозир ай пушти ман чизи мана хӯрдана. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. дар видеои имрӯза як каме маълумот дар бораи Абдурозиқ ва Барон пешкашатон мекунем. Абдурозиқ кӣ буд ва чӣ шуд ва аз чӣ сабаб аз Барон ҷудо шуд? ҳамаи ин маълумот дар ин видео. пас то охир тамошо кунед. барои пешрафти кори мо дар канали Ишқи Нотамом обуна шуда дар видео лайк гузоред. Абдурозиқ соли 2003 дар оилаи Боғбон дар деҳаи ғиштдарваи ноҳияи Панҷакент таваллуд шудааст. дар кӯдакӣ ӯ ба бемории рахит гирифтор буд ва аз сабаби нокифоя будани имконияти молиявӣ ӯро табобат накарданд ва аз он вақт қоматаш хурд аст. Абдурозиқ дар синни 16-солагӣ ҳамагӣ 12 килограмм вазн дошт. боре як хешовандаш ӯро ба шаҳри Панҷакент бурд ва дар он ҷо бо одамони нав вохӯрд ва як марди ношинос қадди ӯро дида фикр кард ки ӯ тифл аст. дар он замон хӯши ӯ гуфт Абдурозиқ писари калон аст ва ҳатто ӯ ба мактаб меравад ва истеъдоди хуби суруд хондан дорад. аммо ин мард ба ин бовар накард ва аз ӯ хоҳиш кард ки як суруд хонад. Абдурозиқ дар ин ҳолат истеъдоди худро нишон дод. дар як лаҳзаи кӯтоҳ дар бозор дар он ҷое ки Абдурозиқ суруд хонд одамони зиёде ҷамъ шуданд. сурудхонии Абдурозиқро ҳама одамон дар телефонҳои худ ба навор гирифта дар интернет паҳн карданд. инчунин сурудхонии ӯро наздиконаш ба навор гирифта дар ютуб нашр карданд ва ӯ мухлисони зиёде пайдо кард. ногаҳон Барон яъне Беҳрӯз ӯро дар интернет дида ба назди падари ӯ рафт ва аз Абдурозиқ хоҳиш кард ки ба пойтахти Тоҷикистон рафта ҳамроҳаш видеонавор кунанд. волидайни Абдурозиқ розӣ шуданд ва боз ӯро дуо доданд. ба туфайли дастгирии молиявӣ ва фарҳангии блогер репери тоҷик Барон ба пойтахти кишвар сафар карданд ва кору фаъолияташонро давом доданд. бо шарофати истеъдоди худ ва бо кӯмаку дастгириҳои продюсераш Барон Абдурозиқ қуллаҳои баландро фатҳ намуда на танҳо дар Тоҷикистон балки берун аз он ҳам машҳур гашт. чанде пеш дар сомонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ хабари соҳиби визаи тиллоӣ шудани ин сарояндаи резаҷӯсаи тоҷик паҳн гардид. бо шарофати ин виза Абдурозиқ метавонад ба муддати 10 сол дар яке аз зеботарин шаҳрҳои ҷаҳон Дубай, ки маркази фарҳанг ва тиҷорати ҷаҳон ба ҳисоб меравад, озодона зиндагӣ карда ба фаъолияти эҷодияш машғул шавад. пас аз визаи тиллоӣ гирифтани Абдурозиқ дар байни мардум овозаҳо пайдо шуд ки Абдурозиқ баъди машҳур шуданаш аз Барон рӯй гардонида ҳамкориро бо продюсераш ба пуррагӣ қатъ намудааст. сару садоҳо дар бораи қатъ шудани ҳамкорӣ ва ба тамом вайрон шудани муносибатҳои ду ситораи олами шоу-бизнеси тоҷик Барон ва Абдурозиқ, ки на танҳо дӯсту ҳамкор балки мисли ду бародари ҷонӣ буданд, аз овоза ба ҳақиқат табдил ёфтан субҳи имрӯз дар ютуб ва инстаграм наворҳои видеоӣ пайдо шуданд ки аз вайрон шудани муносибатҳои Барон ва Абдурозиқ баъди ба Дубай рафтани Абдурозиқ дарак медиҳанд. сароғоз Барон тариқи як навори видеоӣ ба мухлисонаш дарди дил карда аз он шиква намуд ки баъди ба Дубай рафтан Абдурозиқ тамоман одами дигар шудааст ва бо ӯ ҳатто гап задан намехоҳад. аниқтараш шахсоне ки айни замон Абдурозиқ бо онҳо кор карда истодааст ба ӯ иҷозат намедиҳанд ки бо Барон гап зананд. Барон аз он ҳарос дорад ки ин одамон Абдурозиқро 6 моҳ истифода бурда аз ҳисоби ӯ пули калон кор мекунанд ва баъдан ин ҷавони бепушту паноҳи тоҷикро ба қавли маъруф кидат карда дар мулки бегона тани танҳо мегузоранд. Абдурозиқ дар ҷавоби ин гуфтаҳои Барон як навори видеоӣ пахш карда иддао мекунад ки Барон планшет, сони, ноутбук ва дигар таҷҳизотҳои техникӣ ба ӯ тааллуқ доштаро аз худ кардааст ва ҳар гоҳ Абдурозиқ он чизҳоро пурсон шавад, ягон баҳона пеш меорад. Абдурозиқ дар ин навор дар бораи маблағҳои калони пулие ҳарф мезанад ки моли ӯ буданд, вале он пулҳоро Барон ба ҷайби худ задааст. ба гуфти Абдурозиқ барои барпо нашудани муҳорибаи ӯ бо Ҳазбулло 1 миллион рубл доданд ва он маблағҳоро Барон ба суратҳисоби шахсии дигар гузаронида ба Абдурозиқ ягон сум надодааст.
ҳамин тавр абдурозиқ боз аз чанд муомилоти калони пулӣ ҳарф зада мегӯяд куҷо шудани ин пулҳоро фақат барон медонад ва ба вай ҳеҷ фоидае нарасидааст. ҳарчанд дар асл он маблағҳо моли ӯ буданд. кани он пулҳо? мепурсад абдурозиқ. навори паҳн намудаи абдурозиқ хеле кӯтоҳ буда дар охир вай бо суханҳои худо медонад ки розанад ҳаволаи ин қазияро ба офаридгор месупорад. вале барон мегӯяд арабҳо ваъда доданд ки барои абдурозиқ дар Дубай хона мехаранд ва барои як хона шуда абдурозиқ бародарони тоҷикиашро фурӯхт. падари абдурозиқ дар як гуфтугӯи телефонӣ бо барон муроҷиат карда мегӯяд абдурозиқ рӯзи сешанбе аз Дубай меояд ва якҷоя нишаста ин масъаларо ҳал мекунем. агар ки ин гуфтаҳо рост бошад абдурозиқ хело ҳам хатои бузург кардааст ва мо мардуми тоҷик ба бародарамон беҳрӯз гуфтанем ки ту ҳеҷ гоҳ танҳо набудӣ ва танҳо намемонӣ. ва ин буд як каме маълумот дар бораи вайрон шидани муносибатҳои барон бо абдурозиқ. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.